بسم الله الرحمن الرحیم. расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: мусалмон дар назди мусалмон 6 вазифа дорад. агар мусалмон мусалмонро вохӯрад, арзи салом намояд ва агар даъват кунад, даъваташро иҷобат намояд ва агар ӯ бо ту машварат намояд, ҳатман маслиҳати накӯ деҳ ва агар атса занад ва алҳамдулиллаҳ гӯяд, барояш дуо намой ва агар бемор шавад, аёдаташ рав ва агар аз олам гузашт, ҳатман дар ҷанозааш ҳозир шав. ҳадис аз китоби Муслим Абу Ҳурайра разиаллоҳу анҳу нақл мекунад.